духтару бача бо ҳам дӯст буданд. духтар ба бача мегӯяд ки то охир ҳамроҳи ман мемонӣ? бача мегӯяд ҳо, мемонам. духтар мега ҳатто агар чашмом кур бошад ҳам қатъӣ мемонӣ? бача мегӯяд ҳо, курам бошӣ ман ҳамроҳи ту то охир мемонам. баъд бача мегардад мегӯяд ки агар рӯзе аз рӯзҳо чашмат соз шавад ҳамроҳи ман мемонӣ? духтар мегӯяд и чӣ савол аст ки пешниҳоди ман мекунӣ? мутмаин бош ки то ҷон дорам ҳамроҳи худат ҳастам. хавотир нашав ҷон. аз байн чанд қа мегзарад. ба духтар хабар мерасад ки 2 то чашм пайдо карданд. чашмҳо барои ҷарроҳӣ тайёранд. ҷарроҳӣ анҷом меёбаду духтар шифо меёбад ва метавонад ки хуб бубинад. рӯзи вохӯрӣ бо бача фаро мерасад. духтар мебинад ки бачаи дӯстдоштааш кур аст, нобино аст. баъд бача ба духтар мегӯяд ки ҳоли ҳозир ҳамроҳи ман мемонӣ? духтар мегӯяд не, ҳеҷ вақт. бача ҳайрон мемонад ва мегӯяд ту бо ин чашмҳое ки аз ман ба ту тӯҳфа шудааст фақат нигоҳ мекуниву халос. фақат нигоҳ мекуниву халос.